Ассалому алайкум бародарони азиз, иншоалло ки соз ҳастен, хуб ҳастен. Аввали аввал хоҳиш мекунам барои мардуме ки бекор ҳастен, ҳамин лайк биҷахем, видео чӣ қадар паҳн шава, ҳамон қадар мардум бисёр мо дар кора ки барои ҷои кор. Бародарони азиз, дар шаҳри бигем ай Москвани Владимирский област, бигем областай, касе ки кор дар кора, документ дори, надори, без проблема мегирам. Бародарони азиз, кор нем кори берунӣ, яъне пасар кор кори берунӣ. Бародарони азиз, рӯзи корӣ 3000 рубла ҳар бега сумта мегирӣ, бародарҷон. Ҷои хоб дорам, ҷои хоб бепул, ай хичаем корхона, ай фирма метията, хӯрдан ай хитоне. Бародар азиз, документ дори, надори, мегирандтон. Дар ки ҷои территорияи Москваи Подмоскваи, бародарҷон, занг бизанед, биёен срочно. Ай 30 одам боло дар кор, то 50, 40, 50 одам зиёд дар кор, чанд қайки боша мегиранд, ҳар бега сумтона мегиранд. Ин ҳамин номрои ман дар ҳамин ҷо, ман хидм ҳамин ҷо раем, нашуд сумто, нашуд ҳеҷ, бепарво бошед. Ман хидм ҳамин ҷоем, иншоалло ки ҳаматон дар болои сартон ҳастам, бародарон. Гап мезанам, ҳамаша мефаҳмам, гап гӯш кунед, бародари азиз. Фасады выставляют, плиту, плитку. Каждый день 3000 рублей. Да, жилье, вагончики здесь на территории. Вот, бародари азиз, ин кор асар обычный кор, мисол игам ягон ҷой хида лесара мемонӣ, мисол леса он буди, да, сделан леса. Да, собирают, разбирают. Масалан, хитон лесара чӣ мекунем? Ана, бародари азиз, ай нигоҳ кунед. Этажои 50 этажа, 100 этажа нест иҷада, бародари азиз. Ду этажа иҷашда, пушти дабо аста 5 этажа, айда зиёд нест, бародари. Ду этаж, 5 этаж, се этаж ҳамин хела, бародаро. Ягон баландӣ надорад. Хитонам леса собирать мекунед, хитон кор мекунед. Каждый бегаҳ сумтона мегзаронем. Ман худам ҳамин ҷоем, ҳар бегаҳ сумтона метиҳем, бародари азиз. Ягон ҷои хавотирӣ нест, метавонем ки беташи ба дили пур хезем, биёен кор кунем. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад, видеоро поделиться кунед, то бародари бекор биёянд. Салом алейкум. Есть двухэтажные дома, есть высотные пятиэтажные дома. Как наружная отделка, так и внутренняя отделка. Да, правильно так. Салом алейкум. Ассалому алайкум, дӯстон, бародарони гиромӣ, умедворам хуб ҳастед ҳамакаса, иншоалло. Бародарон азиз, чӣ қадар ки мебинем, мо дар метрои Тёплый Стан қарор дорем, шаво ярмаркада, чорум этажда Азия ҳиҷомада. Бародарон азиз, кадоме ки ҳиҷома кунед, номро дар рӯи экран аста, марҳамат, занг бизанед, биёед, иншоалло, мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Бародарон азиз, дар мо чида дохил мешавад дар ҳамин ҳиҷомамо? Фитобочка ҳаста, баъди фитобочка мебурои се намуд массажа, ручной аппарат вакуумный, баъдан ба мисли ҳами яка чӣ қадар дидастед, 10 банка мезанем, хун мегирем, яъне ки ҳиҷома мегирем. Ҳиҷомаро ҳамагӣ шумо медонед барои чӣ ҳаста. Ва бародарон азиз, 10 банка пеш гирифта, ай 10 рӯз боло мебо, ай по мегире, ай 10 рӯз боло мея, ай сартон мегире. Марҳамат, биёед, иншоалло, Азия ҳиҷома дар хизмати ҳамаи шумо ҳастад. Номро дар рӯи экран аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.